Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед ва дар номерҳои поёмуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол дӯстони азиз, мо қарор дорем дар шаҳри Ваҳдат, дарвозаи Ромид, анам тарафи поён мешавад дӯстон, тараф бошад, тарафи роҳи Чашма, тарафи роҳи Мошинбозор. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар қишлоқи Якатол. Ҳамин тараф рост қишлоқи Якатол мешавад, 300 метр роҳ то пеши хона. Фурӯши масолеҳи сохтумонӣ пеши шифиро анамихел бинои зад рост қати дарун 300 метр роҳ, кӯчаи Маданият, хонаи 26, 11 сотиқ замин, 7 дар хона, 231 квадрат. То охири видеоро тамошо кунем, маълумоти бештара номерои соҳиби мулка мемонем. Хоб дӯстони азиз, ана роҳе ки нишон додем, роҳе ки аз ана ҳаминҷо мебарем дӯстони азиз, 300 метр, 250-300 метр тақрибан то пеши хонаи фурӯшӣ. Ана ҳамин дарвоза хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз. Ин дарвозаи дигараш дарвозаи гараж мебошад. Як дари дигар аз ин тараф аз пеши ҳоҷатхона аз тарафи боғ дорад дӯстони азиз. 3 дар дорад. Роҳе ки гуфтем ана ҳамин роҳ 250-300 метр дар пеши инҷо мебинем ки як латоки ҷубори об аст. Обраҳа рост даруни латок меравад дӯстони азиз. ҳозир даромада аз пеш ба навор мегирем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ба даруни ҳавлӣ медароем дӯстони азиз. ҳавлиро бинед, ҳавли плашаткаи калон, як навеси калон кардагиам дӯстони азиз. То даруни ҳавлӣ мошин медарояд. ёздаҳ сотиқ замин гуфтем, обши 7 дар хона, 231 квадрат. дар ин ҷо як бинои дигар аст, бинои кухонидор. Дар ин тараф як бинои калони дигар, тагаш подвал дорад дӯстони азиз. хонаҳо ба чизи чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. Як холодильник ва курпача таваққуса мегиранд. тамом чизое ки мебинед ҳама чизош меса кат. Баъд дар ин ҷо бошад тарафи боғ аст, дарахтҳои мевадиҳанда. ҳозир даромада аз хона сар мекунем дӯстони азиз. ҷо як ҷои толор, як холи калон бигем барои маърака, мақсад чи калонтарак аст. якум хона ҳамин зали калон аст дӯстони азиз. як зали калони 9 метр аст. тирижа аз тарафи берун кӯча. инҷо бошад як тапчан калидор мешавад. аз тарафи дасти рост як ду хонаи дурун ба дурун аст дӯстони азиз. ба навор намегирем, чизи чора мондагиам. ростки меравем, як хона мешавад, боз як хонаи дигар. хонаи калон калон. дар ин ҷо гуфтем ду хонаи дигар аст. таги ан ҳамин хонаи калоне ки мебинем, таги ан ҳамин ду хона подвал аст дӯстони азиз. хонаи зале ки калони дидем, таги ваям подвал аст. рафта ба навор мегирем подвалро. хоб, дар охир ин ҷоро нишон медиҳем, ба бинои дигар ҷойгир мешем. ба ин бино дохил мешавем дӯстони азиз. нашод светаш свети доимӣ аст, камбудӣ надорад.
наздико да фермаи мурғ ҳам хеле чизо аст дӯстони азиз. свету ин тарафа намекушам. обаш бошад оби соатаки аст дӯстони азиз. дар як рӯз 3 маротиба об метиҳан. разница 2 соат пас обаш мебиёяд 3 соати дӯстони азиз. об камбудӣ надорад. бо бочкое дорад ки мақсад ба ҳами об 2 соате ки мақсад об намеояд 2 соата мақсад таъмин мекунанд оба бочкаҳо бисёр аст. хоб ростаки ба ин бино дохил мешавем. ростаки як калидор мешавад. аз тарафи дасти рост кухни холодильника мегирам. кухни гарнитур мештад. инҷо бошад як комнатаи дигар. дар дохил як комнатаи спальни дигар. хоб ба подвал мефароем дӯстони азиз. мебинем аз ростаки гараж мешавад. як гаражи барои 2 мошин. 2 мошинаро гараж. хоб аз ин тараф якто санузел мешавад. термикс дорад. инҷо бошад ҷои кунухона. як подвали калони охири дигар ростаки то охира калон барои ҷои банка анҷомхона. инҷо бо як тои дигар подвал аст дӯстони азиз. яке аз инҳоро метавонед ягон комнатаи салқинӣ мақсад комнатаи барои летни карда мешавад. хоб мебароем ба тарафи боғ меравем. дар ин ҷо мебинем дӯстони азиз хело дарахтҳои мевадиҳанда бисёранд. дарахтҳои хурмо, зардолу, себ, ангур, гаштнич, пиёз, ҳар чӣ кордягиам. хоб дар ин тараф бошад ҷои дедонхона, аллобхона бигем. аз ин дари дигаре гуфтем ки дари охир ана ҳамин буд дӯстони азиз. аз ин тараф ҳам дар дорад. дар ин ҷо бошад ҷои ҳоҷатхона ва ҷои мурғхона ҳам хеле кардагиам мақсад як барои мурғу ягон чиз. ана ҳамин боғи калон аст дӯстони азиз. дарахтҳои мевадиҳанда. боду ҳавояш салқин. замини ҳамвор, заминаш кишоварзӣ, замини хуб аст дӯстони азиз. хонаҳо соз аст. ремонт баъзе ҷояш ремонтталаб аст, баъзе ҷояш ремонтояш соз аст. камбудӣ надорад. хоб як бор дигар хонаро такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, дарвозаи ромид, қишлоқи якатол. аз дарвозаи ромид болотар қишлоқи якатол, кӯчаи маданият, хонаи 26, 11 сотиқ замин, 7 дархона, 231 квадрат. мактаби 8 дар наздикии хона ҳаст. 5 хона тарафи боло дӯстони азиз. аз дарвоза 5 хона тарафи дасти рост. масҷиди 5 вақта қарор дорад. нархи ин хона дӯстони азиз $95,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад. номерои соҳибмулк барои тамос 906 09 68 86. як номери дигар ватсап дӯстони азиз +7 900 599 90 79. акаи мустафо. ватсап дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем. маълумоти бештарро акаи мустафо медиҳад. хоб раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. нафароне ки
система ҳамин хона маъқул шуд, калони кушодиш буду ҳавош. Лайк монен, дар комментария ба гузорӣ намоед. То навори оянда.